салом алейкум дӯстон ва тамошобинони канали ғарибмонтежи бародаро ҳамат хоҳишам видеоро як бор то ахирша тамошо кунед, нагзаронед ки баъд ҷоере ки мегзаронед баъд ҳамуҷара ин мина ҳамуҷои гузарондагиро савол метиҳед. аввал то ахирша тамошо кунед. як хатогиши ҳамин хонаро мефаҳмонам, баъд хай бо далчи чақчақ менем. ана ака дӯстони азиз, хатоги мо дар ҳамин буд ки мо нархи хонаҳоро хато задагием. бародаро азиз, ай ҳамат бахшиш мепарсам. ин ҳамин хонаҳое ки ремонт кардан ё нархшо 330 000 сомониям. ав хонаҳое ки ремонт кардагиян мақсад медоред дадумшо зиндагӣ мекунӣ во 430 000 сомони. мо ҳамин хатогӣ кардагием бародаро. ин айсар подробно ҳамаша сиёнка кардагием. ин ҳози видео ай хонаҳое ки ремонт нокардан ҳамин сар мешава. ин аввал то ахирша тамошо кунед. ва бародарои азиз, дар бораи кредит бисёр савол шида комментария. дар бораи кредит мақсад то 6 моҳа кредит метуна мақсад амо бития соҳиби хона. ва дар бораи кредит, дар бораи ҳамин саволои ҳамихелитон бародаро номерошо дар болои экран мемонам. дар ҳамо худаш занг бизанед, ҳамаи саволотон иншоалло ҷавоб метиҳам. Подробно полностью ҳамаша подробно фаҳмонам. ту ҳамҷа чигара нафаҳмонда будам бародаро. ина я угли ҳалинш бесем. ина бародаро, ина я и ҳами қахуби дора ки дар поёнам ҳоҷатхона дора, дар боло ҳам ҳоҷатхона дора. нашуд светош ҳам я гирум. и ҳам дар иҷа ҳоҷатхона дора, ҳам дар боло. ин ҳамаш бафирам қоидаи ка ошаҷи маҳкама. ина бародаро, ҳавлинш хай бисёр ҳамин барои ҳамин ҳавлинш мепарсӣ. ина ҳавлинш хай намиқай я 15 бор онҷаро сиёнка кардагим. бо бисёри баъд нависем хай бо омадем. сабаби омадани асосӣ сабабаш барои нархи ҳамиёро хато навиштан буд. анаҷаш бародаро ҳиҷраи меҳмонӣ будем ака. барои меҳмон будааст, барои ҳамин қара дар иҷа чиай ҳоҷатхона, дар иҷа ҳоҷатхона барои меҳмон. ин аҷаш кухния. ана ака ҳозир медурем дар боло. ана и ҳиҷраи даришам не ҳами дута дар поён будагӣ буд, сета дар боло. ёй таҳ будагиш калон вой болош хай майда. ин акоз боло мерем сиёнка менем. ин дафт саросима намешем ранги. як аз дар комментар нависа буд ки ранги дилдовори рафта сиёнка кардагӣ. ку гиру мешава. ина гируш 100% кор мена.
دیگه سیدور شد. حالا اینجا هم حاجتخانه داره. این حاجتخانه‌شو ببینید. ببینید. ای بالا مقصد خیلی حالی. این برادر حالی. یک جوتان ترک خطو شاید 15 بابی 35 متر هم فهمو شود. این کامنتر بیاریش. این بالکن هم داشته. این بالکن شبا بکنیم. بینیم بالکن شب. خیلی نیش واسه آشخانه خودت میشه. ایش آشخانه همسایه. این خیلی چوت که اینا همش فهموندیم. یگون چیزی نفهمویش نیست. این اینجا برای انگور اینا. برای انگور خیلی برادرام دیگه هم اینجا نمیایم سیون کنی همش اختون فهمیدین ان شاء الله. خیلی برادرها پناه همت به خدا نگهدار تو باشه. با برادرها فکر نکنیم برای نشد نرخ یعنی خونه فکر نکنیم یکون مصلحت بده یکون خیل به خدا یک بار دیدگیم اما صاحب خونه را تمام یکون خیل مصلحت نیست یکون خیل یکون چی نیست پروسو خطا کرده بینم نرخ خونه را پناه همت به خدا نگهدار تو باشه برای ریکارد تا نواری آینده.